салом арз мекунем ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ аст. ман фирдавси хурсандам. барф албатта хунук аст, вале умедворам ки дилҳо гарм бошад. рафтем. шумо аллакай медонед ки гапу калочаҳо дар мавриди кам кардани маоши футболбозони дастаи Реал дар васоити ахбори омма зиёд гардида буд. Мегуфтанд ки футболбозонро ин чиз нигарон кардааст. аммо имрӯз расонаҳои иттилоотии испанӣ дар ин маврид маводе нашр карданд ки унҷо навишта шудааст футболбозон ва баскетболбозони бошгоҳи шоҳона якҷо ба ин мавзӯъ овоз доданд ва розигии худро баён сохтанд. ин буҳрон ба тамоми соҳаҳо таъсири бади худро мегузорад. аз ин рӯ варзишгарон дигар илоҷ надоранд ғайр аз оне ки пешниҳодро дастгирӣ намоянд. албатта ин муваққатӣ аст ва то тамом шудани пандемия идома хоҳад кард ва баробари хотима ёфтани бадбахтии оммавӣ ин чиз аз байн хоҳад рафт. гуфта мешавад дар изҳороти бошгоҳи шоҳона. Райан Гиггс, собиқ футболбози дастаи Манчестер Юнайтед, дар дастаи рамзии худ Криштиану Роналдуро ҷой надод. ӯ ҳайати рамзиро аз он футболбозоне сохтааст ки дар вақти фаъолияти футболбозиаш бо онҳо бозӣ кардааст. исми Криштиану Роналду унҷо нест. ӯ дар дарвоза Петр Шмейхел, дар хати муҳофиза Гарри Невил, Рио Фердинанд, Микаэл Силвестр ва Денис Ирвин дар хати нимҳимоя бошад. бозингарони бузург аз қабили Дэвид Бекхэм, Рой Кин, Ники Бат ва Пол Сколз дар хати ҳамла бошад. Гунар Сулшер ва Уэйн Руни мебошанд. мутаассифона Роналду нест. станислав Черчесев, сармураббии мунтахаби Русия, дар саҳифаи инстаграми худ либосе ки дар он СССР навишта шуда буд гузошта ва навиштааст ки мо ба вируси корона ғалаба мекунем, мо аз иттиҳоди шӯравӣ ҳастем ку. станислав Черчесев ин суханонро ба хотири буҳрони аллакай дар Русия хуруҷ карда гуфтааст ва даъват сохтааст ки ҳама дар хона бимонанд. мо бо ин роҳ метавонем пеши вируси мазкурро бигирем. хулас дар баробари Черчесев ман аз ҳамаи ҳамватанонам ки феълан дар Русия кору фаъолият мекунанд гуфтанеам ки дар хона бимонед ва аз хатари вируси корона эмин бошед. ҳама мегуфтанд ки бечора Ливерпул баъди 30 сол акнун дар премер-лигаи Англия чемпион мешавад, аммо мутаассифона хуруҷи вируси корона нагузошт ки мухлисон аз ин тӯҳфаи деринтизори Клоп ва шогирдонаш бархурдор бошанд. хулас Садио Мане, ситораи дастаи Ливерпул, дар саҳифаи инстаграми худ навиштааст ки ман зиёд мехостам ки ғолиб шавем ва соҳиби ҷоиза гардем, вале вазъияти мушкил садди роҳ гардид. барои Ливерпул ин чиз албатта мушкил буд, аммо барои миллионҳо одамони дигар низ феълан мушкилӣ пеш омадааст. ҳазорҳо одамони дигар наздикони худро аз даст доданд ва ин аз вазъияти Ливерпул дида мушкилтар аст. агар имсол мо чемпион нашавем, ҳатман кӯшиш менамоем ки мавсими оянда чемпион шавем, гуфтааст Садио Мане. Филипп Луис, собиқ футболбози дастаи Атлетико Мадрид, дар мавриди Лионел Месси ҳарф зад ва гуфт ки ман ҳамеша дар бозиҳо вазифаи асосиам боз доштани Месси буд. ман аз бозиҳои ӯ ҳаловат мебарам. ман ҳеҷ гоҳ нагуфтам ки биё пираванҳои худро иваз намоем, чун ман барои ғалаба мебаромадам, на барои он ки зидди Месси бозӣ намоям. намедонам ки 10 солаи оянда чунин футболбоз пайдо мешавад ё не, аммо бояд ҳар сол тӯпи тиллоиро Месси гирад, гуфтааст Филипп Луис. Икер Касилlas, собиқ дарвозабони дастаи Реал ва Порту, дар як суҳбати хоса гуфт ки ман зиёд мехоҳам ки ба Реал баргардам, чун унҷо хонаи ман буд. ман 25 соли ҳаёти худро онҷо гузарондам. агар имконият медоштам, ҳатман бармегаштам. хотиррасон мекунем ки соли гузашта Касилlas дар вақти тамрин ба сактаи дил гирифтор шуд ва ҳамин тавр фаъолияти варзишиашро хотима бахшид. ӯ беҳтарин дарвозабон дар таърихи дастаи Реал ба ҳисоб меравад. Дастин Порье, варзишгари варзишҳои омехта аз узви ташкилоти размии UFC, пешгӯии аҷиб кард дар мавриди рақобати Тони Фергюсон ва Ҷастин Геҷи. ӯ дар саҳифаи инстаграми худ акси Тониро гузошта навиштааст ки Геҷи ғалаба мекунад. шумо ба кадомаш боварӣ доред ки ғалаба менамояд? шумо бозии дастаҳои Истиқлол ва Душанбе 83-ро дидед? хеле аҷиб буд. бо ин рақобат албатта бозиҳои даври аввали чемпионати Тоҷикистон хотима ёфтанд. Истиқлол ба ин ҳарифаш таоман раҳм накард ва ҳол он ки футболи моро ҳамакнун дар Аврупо тамошо менамоянд, онҳо шоҳиди 7 голи беҷавоби дастаи Истиқлол гардиданд. набарди тимҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе доир шуда бо ҳисоби бузурги 7-0 ба суди қаҳрамони феълии кишвар хотима ёфт. дар ин майдондорӣ голҳои ғолибонро Вахид Орасахедов, Алишер Ҷалил
Ҷалилов Шеридин Бобоев ва Манучар Ҷалилов ба самар расониданд. Дар даври дуюми чемпионати рӯзи 11 апрел душанбе 83 ба Локомотиви Помир дидор анҷом медиҳад. Якшанбе 12 апрел бошад, Истиқлол тими Кемеваро меҳмондорӣ мекунад. Ёдовар мешавем ки нахустин ҳунарнамоии дастаи душанбе 83 дар Лигаи олӣ мебошад. Ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.